опа, пул автоматически омад. این استوریایی که ما این سایت پول گرفتیم 94 روبل 24 روبل 23 روبل 26 روبل 70 روبل 12 روبل 115 روبل 61 روبل что это такое охренеть. салом алейкум дӯстони азиз, кадои моро тамошо мекунад, раҳмат барои дастгиритон ва ман ҳар як комментарияҳои шуморо мехонам. ва як бародар навистае ки нестаем хеле сайтое ки ай Play Market программа установид кунӣ ва пулат бита. ман хеле программа доштам ва ман программа қариб 400 рубл кор кардем барои установкаи приложениҳо ва барои шумо бо ман бори дига пешкаш мекунам. кадоми дар телеграм канали ман нестад, силкаи телеграм канал ва силкаи сайти пулкоркунӣ дар комментария ва дар описания видео монда мешавад. ҳатман даромада подписатсия кунед то ки аз сайтҳои нави пулкоркунӣ бохабар шавед. ва мегзарем ба сайти пулкоркунӣ. силкаи сайт дар комментария ва дар описания видео монда мешавад. вақте ки шумо через силка даромаден, шуморо рост ба Google Play мебарад, яъне ба Play Market. вақте ки шумо даромаден, установид карден ба приложение даромаден, сразу барои шумо промокод мепурсад. бе промокод шумо 1 рубл дар баланстон гирифта наметонед. ман промокода дар рӯи экран ва дар комментария дар описания мемонам. ҳатман даромада промокода монда ва соҳиби 5 рубл шавед. баъд шумо даромада ду программаро установид мекунед, сразу дар баланстон 10 рубл мешавад. минималка пула гирифтан 10 рубл аст. ва ман нишон метам историяҳое ки ман чанд бор пул гирифтагиам. ва болоро нигоҳ кунед ки ман 425 рубл гирифтагиам. ва дар поён история медароем ва ҳамаи пулое ки ман гирифтагиам дар ҳамҷа нишон метаҳад. ман аллакай 6-7 моҳ мешавад ки дар ин сайт кор карди нестам ва ман чанд боре ки пештар пул гирифтагиам, пул автоматически мегзарад. вақте ки шумо дар сайт даромаден якум бор, барои шумо бисёри бад программаҳо барои установка метаҳад ва шумо дар 1 соат 100 рубл я 150 рубл озод метавонед кор кунед. барои программаҳоро установид кардан дар боло нигоҳ кунед, новие нависаги ба он медароен ва нигоҳ кунед ки дар ҳар як задани дар болош байрақ нависаги, яъне ки ра через VPN мекунанд. шумо ёда кор нагирен, баъд ҳастае барои шумо заданиҳое ки бе VPN ае. не ки вақте ки шумо медароед, инҷода бисёри баъд заданиҳое ҳастае бе VPN, шумо сразу установид мекунед. вақте ки шумо новичокем, барои шумо заданиҳое метаҳад ки барои як программаро установид кардан ай 7 рубл то 1 рубл ае. кадомеш ки байрақ дорад, шумо иро установид накунед, барои VPN ае. баъд мекоҳем ҳамун заданиҳое ки бе байрақанд. вақте ки дар комментария як бародар навист ки нестай программае ки ай установка пул кор кунед, барои ҳамин мара ҳамин сайт дар ёдам зад ва ман сразу даромадам, установид кардам, дар балансам 61 рубл ҷамъ кардам ва хостам барои шумо пешкаш кунам. ва ҳозир ман хеле программаеро мекоҳам ки бе байрақ ае. ягон хел ташвиш накунед, вақте ки шумо якум бор дар ин сайт медароед, барои шумо бисёри бад программа метаҳанд ки бе байрақанд ва сразу дар 1 соат 100 рубл я 150 рубл кор мекунед. вақте ки шумо ҳам хеле программаро ёфтен, дарунаш даромаден, баъд загрузид из Google Play нависаги я бор дига медароед ва сурати ҳамон программа дар шумо нишон метаҳад ва дар поён нигоҳ кунед, открит Google Play нависаги. баъд шумо ба он медароед, ҳам программаро ёфта установид мекунед. камтар ба поён мерен ва дар инҷа ҳам хеле программаро меёвем ва установид мекунед. вақте ки установид карден, баъд обратно ба сайт медароен, дар инҷа нигоҳ кунед, активни нависаги дар боло ба активни медароен ва ҳам программаҳои шумо ҳамаи установид кардагитон дар инҷа пайдо мешавад. баъд шумо ба ҳам программаи установид кардагитон як бор медароен ва дар шумо открит приложение нишон метаҳад. вақте ки шумо приложениеро открит карден, шумо бояд 30 секунд дар ин сайт бестен. 30 секунд ки истоден, назад мекунед, нигоҳ кунед ки барои программа агар 2 рубл 76 копеек бита, не ки сразу барои шумо 50% ша метаҳад. баъд бо мега дуюм рӯз даҳуиш кун, баъд бо мега сеюм рӯз даҳуиш кун. не ки ин фарқ надорад. вақте ки шумо якум бор установид кардан 30 секунд истоден, метавонед шумо пагашдан ҳуиш кунед, баъд приложениеро сразу удалид кунед. се равно шуморо пулша додад. баъд метавонед бо приложение дига установид кунед, агар памяти телефони кадоми кам боша. баъд як чизи дигар, вақте ки шумо ба денги даромаден, оли барои шумо иҷода ҳамаи сайтҳо маҳкамай, например ба киви ман медаром, киви ман ҳуяй. вақте ки шумо даромаден, мега ки сайтоно активни кунед. чӣ хел сайта активни мекунед? барои сайта активни кардан, барои шумо гуфтам ки бисёри бад программаҳо метаҳад ва дар программаҳо нависагие ки якум рӯз даҳуик ва дуюм рӯз даҳуик.
ва бисёри баъд программаҳое ҳастанд ки то 2 рӯза бояд ҳуй кунӣ. ва например нигоҳ кунем ки дар ман хеле программае ҳастанд ки нависагия 3 рӯза ҳуй кун ва 8 рӯза. ва барои шумо вақте ки шумо даромадем программа бисёре бадай то 2 рӯза ҳастанд. баъд ҳамин программаро шумо вақте ки имрӯз запустид карден, баъд шумо ин программаро метавонед пагая бор дига запустид кунед, тамом. сайтон актив намешавад ва ҳамин программае ки установид кардаген ай рӯи экранатон гум мешавад. ва нигоҳ кунед ки программаро аввал барои запустид кардан 30 секунд местӣ ва дигар рӯзаш 2 минутӣ местӣ. 2 минут местӣ мебарои пулта мета. барои ҳамин чихеле ки гуфтам ҷеда программаҳо бисёрае ва бисёраш то 2 рӯз 3 рӯзае. шумо вақте ки ҳам программаҳое ки то 2 рӯза активни кардан дар корай, шумо имрӯз ки запустид кардем пагая бор дига запустидш мекунед, тамом. сайтон мешава активни. баъд яъне ки киви кашлогтон мешава активни. баъд ба киви кашлог медароен, киви кашлог бе плюс монда мешавад ва дар боло ҳам пуле ки шумо мегиред. ман мемонам 61 рубл. иҷада бе комиссия мегзара. мебинем соат 7:02 30 март. баъд вивести подтвердид мекунем. тамом навистагие ки пул дар байни 2-3 минут мегзара. аз байни 1 минут нагзашт аллакай пул дар баланси ма омад. мегзарем бо ба киви кашлог мебинем. ина чихеле ки десен 61 рубл дар баланси ма омад бе комиссия. ман 61 рубла дар байни 30 ё 40 минут кор кардам. мо ба историяи сайт медаром бо мебинем. ва даиҷа историяҳои пулгирифтагитона нишон мета. 61 рубл дар баланси ма автоматически омад бе комиссия. неки ман намедонам дар номерои телефони Тоҷикистон аиҷа пул партофта мешава ё ки не, неки ман ягон бор санҷидагӣ нестам. барои ҳамин метавонед шумо дар киви кашлог бигиред. неки ман намедонам дар номерои телефони Тоҷикистон гирифта мешавад ё ки не, ман ягон бор санҷидагӣ нестам. барои ҳамин чихеле ки гуфтам шумо метавонед дар киви кашлог бигиред. агар ки бихоҳед ҳамхели пул кор кунед, бо ма дорам ҳамхели программаҳое ки аз установка приложения пул медиҳад. барои ҳамин дар канал подписатсия кун, лайк ҳамон, либои комментария ай пеш небуроя бинавис ва дим сайте ки ба монанди ҳамияй ва ма пешкаши шумо мекунам.